ассалому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. дар инҷа навор 12 мошини фурӯши арзон дорем. навора бо диққат то охира тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд ҳатман обуна шавед ва фикротонро дар зери видео дар комментария нависен. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 137 сомони тоҷикӣ. рафтем. якум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz S-Class соли барориш 1995 дар кузуфи седан. рангаш бошад сиёҳ. объем мотор 1.8. сӯзишворӣ бошад бензин газ. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 32 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 236 000 рубл. марҳамат шахсони харидор. ин рақаму дар рӯи экрани шумо. соҳибаш гуфтае кадоми харидори аниқ бошад биёя буда пеши мошин савдо кардан мешавад. марҳамат рақаму дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. дуюм мошини фурӯшӣ Lada Kalina соли барориш 2008 сол дар кузуфи седан. мотор боша 1.3. сӯзишворӣ боша бензин газ. коробка передача механик. фавран фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтае соҳибаш камрасходай моторш 1.3 реметуш гуфтае бикана клапанош намезана. илтимос фақат харидори аниқ гуфтае занг бизан. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 19 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 138 000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара ва пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли барориш 1995 дар кузуфи седан. рангаш боша сафед. объем мотор боша 1.5. сӯзишворӣ боша бензин. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтае соҳибаш қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 9000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 60 000 рубл. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти бештар ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 2004 дар кузуфи седан. мотор боша 1.6. сӯзишворӣ боша газ. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтае соҳибаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 14 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 101 000 рубл. марҳамат бародарои мошинхар. ин рақаму дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузуфи седан. рангаш боша сафед. объем мотор боша 1.6. сӯзишворӣ боша бензин газ. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хубай гуфтае соҳибаш камбудӣ надорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеса 12600 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 91 000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар. мошинчаи хубай. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata соли барориш 2008 сол дар кузуфи седан. рангаш боша сафед. объем мотор боша DVD. сӯзишворӣ боша бензин газ. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтае соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. алиш арзон намешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста 40 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 291 000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz S-Class соли барориш 1995 дар кузуфи универсал, объем мотор бошад 3, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи соҳибаш кондитсионер дора, сиденёи кожа, магнитофон, колонка дора. хулоса ҳуҷҷатҳош 4 моҳи дига ҳастай. масъала филтрша гуфтаи алишкадагӣ. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтаистай 28 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 203 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи арзон када мешавад. марҳамат шахсони харидор. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузуфи универсал, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механик. фавран фурӯхта мешавад. гуфтае мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаистай 20 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 145 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 20 000 сомон нархи сӯзай. марҳамат занг занед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ноҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ бародарон, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи соҳибаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтаистай 21 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 152 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаистай 9500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 69 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар. гуфтаи алишам мешавад, аки нагуфтаи ба чӣ алиш мешавад. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2003 сол дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фақат краска мегирад. мошин хадавоиш балонош соза гуфтае моторош мошни кор мекунад. инжектор то моҳи августа документ дора аёчот баровардагиай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтаистай 7500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 54 000 рубл. гуфтае шахсони харидор бошад дар пеши мошин савдо када бом мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ Toyota Mark D соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфтаи фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаистай 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 181 000 рубл. марҳамат шахсони харидор. мошини хубай. барои маълумоти бештар ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад бародаро. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. дастгири моро фаромӯш накунед. хайр.